салом алейкум бародари азиз, хуш омадед ба канали мошини савдо. дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем. мошинои хубанд, мошинои нағзанд. навора бо диққат тамошо мекунем дӯстон, дастгирии моро фаромӯш намекунем. шахсоне ки якум бор дар канали мошини савдо меҳмонанд, ҳатман обна шавед ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунам бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ина меброяд, ба мо равон кунед ва мо бошанд дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. фикротонро ҳатман дар комментария нависед бародаро ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл, 154 сомони тоҷикӣ. рафтем. ва мо боша навори имрӯзаро сар мекунем. якум мошини фурӯши мо аст Mercedes-Benz C-класс, соли барориш 1997, дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Ваҳдат бародарон, нақша боша гуфтаста 65000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 421000 рубл. харидори аниқ боша савдо карда мешавад. мегӯяд савдо фақат дар пеши мошин. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯши мо аст Opel Vectra A, соли барориш 1989, дар кузуфи седан, рангаш боша сабз, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳамаш капиталан ремонт кардагия, моторуш 100%, акклиматори нав дорад, баллонаи 80%, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи восеъ бародарон, нақша боша гуфтаста 14000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 90000 рубл. харидори аниқ боша гуфта муомила дорад, документ надорад. марҳамат занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш накун бародар ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. сеюм мошини фурӯши мо аст Mercedes-Benz E-класс, соли барориш 1997, дар кузуфи седан, рангаш боша серебристи, объем мотор боша D, сӯзишворӣ боша дизел, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега фавран фурӯхтан дар кор. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Бохтар бародарон, нақша боша гуфтаста 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 226000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо карда мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештар айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra G, соли барориш 2000 сол, дар кузуфи хетчбек, рангаш боша сиёҳ, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав дорад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон, нақша боша гуфтаста 37500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 239000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Daewoo Leganzi, соли барориш 1998, дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гуфта маълумоти бештар бародарон нависондагӣ нестай. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Истаравша, нақша боша гуфтаста 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 116000 рубл. харидори аниқ боша савдо карда мешавад. марҳамат занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мо гуфта намона бародаро ки шахсое ки мошини фурӯши замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, ба рақамҳои мо равон кунед ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. шашум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B, соли барориш 1996, дар кузуфи седан, рангаш боша кабуд, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб аст, моторуш 1.8 гуфта, ремонташ кана намезана, клапанош фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон, нақша боша гуфтаста 21000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 136000 рубл. алиша мешавад гуфта харидори аниқ боша гуфта арзонам мекунем. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештар айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯши мо аст Opel Astra F, соли барориш 1997, дар кузуфи хетчбек,
мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошина мега ҳолаташ созаи соҳибаш лук дора, кондиционер надора. ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дига ҳастай, фавран фурӯхта мешава. қарор дорам мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро нақша боша гуфтеса 35 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 226 000 рубл. харидор яъне боша савдо мешавад. савдо фақат дар пеши мошин. марҳамат занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯши мо аст Mercedes-Benz G-Class соли барориш 1999 дар кузуфи внедорожник, рангаш боша сиёҳ, объем мотор боша 3, сӯзишворӣ боша бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Москва бародарон нарша боша гуфтеса 900 000 рубл. харидор ане боша мега конкретна арзона мекунем. марҳамат шахсони харидорро занг занед ва маълумоти бештар айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯши ВАЗ 2115 соли барориш 2013 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.7, сӯзишворӣ боша бензин, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, беҳад тозаи мошин гуфта 4 баллони нав дора, губкават кадаги, магнитофон оригиналдай, магнитофони пионер задага гуфта. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародарон нақша боша гуфтеса 32 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 207 000 рубл. харидор яъне боша савдо карда мешавад. марҳамат занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯши Hyundai Avante соли барориш 2007 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, вагонай гуфтай 7 литр расход дора, камбудӣ надора. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародарон нақша боша гуфтеса 67 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 434 000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештар айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯши мо аст Chevrolet Lacetti соли барориш 2007 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб мебошад гуфта ременташ қатъи маслаи мошин нав алишкадаги гуфта абагреф сиденё бакавоиш гуфта маҳкам мешавад. задни камера ҳаста, 1 сола ҳуҷҷат дора. мошин кондиционер кор мекуна, калонкош гуфта мошини бад мехона. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон нақша боша гуфтеса 36 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 233 000 рубл. харидор яъне боша савдо мешавад. марҳамат занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши мо аст Opel Astra F соли барориш 1997 дар кузуфи универсал, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ҳуҷҷат дора, мотор хадавои 100% фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон нақша боша гуфтеса 26 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 168 000 рубл. харидор яъне боша савдо карда мешавад. марҳамат занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯши Toyota Mark II соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 2.4, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, коробка акклиматор нав, 4 баллони нав дора, ҳуҷҷатош 8 моҳи дига ҳаста, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро нақша боша гуфтеса 21 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 135 000 рубл. харидор боша савдо мешавад. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. бародарон раҳмат ки наврабоди хат тамошо кардем. дастгирии моро дӯстон фаромӯш намекунем. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. дар ҳар ки ҷой бошем худтон эҳтиёт кунем бародарон. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.